раиси ширкати барқи тоҷик Муҳаммадумар Асодзода омори пешниҳоднамудаи оҷонсии оморро дар мавриди ҳаҷми содироти барқ ба хориҷи кишвар дар моҳи ноябри соли гузашта нодуруст номид. хабаргузории Азия Плюс бо такя ба маълумоти оҷонсии омор навишт, ки Тоҷикистон дар моҳи ноябри соли 2023 ба хориҷа ба зиёда аз $1.9 миллион нерӯи барқ содир кардааст. дар давраи тирамоз зимистон бошад, чихел диққат кардем, моҳи ноябр ҳамагӣ дар ҳаҷми 26 миллион киловаттсоат, ин на зиёд аз $1 миллион, наздик ба $1 миллион мешавад, ки ин маблағи бениҳоят кам мебошад нисбат ба фасли тобистон. ва чигуна дар нишондиҳандаҳои оморӣ оварда шуда ки $1.9 миллион ин ба ҳақиқат мувофиқат намекунад. раиси ширкати барқи тоҷик афзуд, Тоҷикистон дар маҷмӯъ дар соли 2023 $1.6 миллиард киловаттсоат ба Афғонистон ва наздик ба $900 миллион киловаттсоат ба Узбекистон ва бештар аз $140 миллион киловаттсоат ба Қазоқистон барқ содир кардааст. аммо вай аз гуфтани нархи фурӯши барқ ба ин се кишвар ва маблағи умумии он худдорӣ кард. ӯ гуфт, дар фасли сармо Тоҷикистон ба хориҷи кишвар барқи кам содир мекунад, то шабакаҳои барқрасонӣ ҳифз карда шаванд. қайд кардан зарад ки то ҳаҷми 30-40 мегаватт дар давраи тирамози зимистон тавассути хати интиқоли барқи 110 киловолт танҳо ба ҷумҳурии Афғонистон инам бошад бо мақсади нигоҳдории дар ҳолати техникӣ ҳамон низоми энергетикии пайвастшавии байни ду давлат таъмин карда мешавад. интиқоли барқ ба хориҷ дар шароите ки мардуми Тоҷикистон бо маҳдудият барқ мегиранд, танқиди зиёд ба миён овардааст. феълан сокинони деҳоти Тоҷикистон дар як шабонарӯз фақат 8 соат барқ мегиранд. давлат бояд ки аввал худи талаботи дохилии мамлаката қонеъ гардонад, баъд аз он ки талаботи дохилӣ бо барқ пурра таъмин карда мешавад, изофаи ғайра фурӯхта мумкин дигар кишварҳо. лекин вақте ки масалан дар фасли сардии зимистон мо шаҳрвандони худамонро фарз кунем ба мушкилот рӯбарӯ мекунем, чӣ зарурати масалан хориҷи кишвар фурӯхтани барқ аст? Тоҷикистон моҳи декабри соли гузашта барои интиқоли нерӯи барқ ба Афғонистон зери итоати гурӯҳи Толибон дар соли 2024 розӣ шудааст. масъулони ширкати брешнои Афғонистон 27 декабри соли 2023 дар шабакаи X Твиттери собиқ навиштанд, ки тавофуқ дар Туркия ба даст омад. дар рӯзҳое ки дастаи миллии футбол дар ҷоми Осиё бозӣ мекард ва дар саросари кишвар аз он ҳаводорӣ мекарданд, низ ба ҳамаи минтақаҳо барқ дода нашуд. дар як навори корбарон дида мешавад, ки барқ тибқи нақша дар нимаи бозӣ қатъ гашт ва эътирози бинандагонро ба миён овард. аз тирамоҳ боз дар гӯшаҳои кишвар лимити барқ ҷорӣ шудааст. Муҳаммадумар Асодзода, раиси ширкати барқи тоҷик гуфт, ҳоло маълум нест, ки маҳдудияти барқ кай бардошта хоҳад шуд, зеро ин ба ҳаҷми об ва вазъи боду ҳаво бастагӣ дорад. аммо мақомоти шаҳри Норак ба хабарнигорон гуфтанд, ҳаҷми об дар ин обанбор боло рафта, барои кори муназзами нирӯгоҳи Норак кофист.